каша. Бифрай тра. Иҷо биё. Иҷо биё. Иҷо биё. Чӣ гапай? Чӣ гапай? Мошини истодагиро ақибоне ки омади зади бо чӣ гапай? Ту нигаҳ кун, ақиби мошини ту паққа шуда ё ки ақиби мошини ма? Ақиби мошини худат паққа шуда, не ки худат бобиҷон мошини истодагиро ақибоне ки омади зади. Майла. Дуруст. Ана не ки шуморо ки гуфта ки биёд ақиби мошини ма дабести? Э, мо ин одам интизорем охи. Ин мошин бо кошка мошини худмон боша, мошини шеф мона, э, мошини шеф мона. $200 мети. Барои чӣ? Шумо гунагуна чӣ хел бо $200 мети? Ҳар роз ма гунаҳгорам. Не шумо $200 мети. Мошин мошини шеф э. Чӣ мегӯ? Мошини шефа? Ҳа. Шеф то телефон кун. Телефон кун шеф. Ассалому алайкум шеф. Ин ҳами мошини истодагӣ буд, мошин мо. Я 011 мусофир, ин ҳами рақамош 91 25. Ақибонакӣ омад ҳамин мошини истодагиро зад, бо моро гуфта ки $200 метӣ мегӯяд. Чӣ хеле мошин гуфтӣ? 011 91 25. Мошини истодагиро ақибонакӣ омад зад, бо моро ҳамин курта кабида ки $200 мада битем. $400 тием ша. $400 битем ша? Биё иҷо биё. Ассалому алайкум бача. Ва алайкум мусофир, шумо моро аҳмақ кардед, чӣ кардед шумо? Ҳа? Ой чӣ гапае? Мошини истодагиро меоӣ мезанӣ? На ай пештон зидам худ ма гунаҳгор. Бо ақифотонам зидам худ ма гунаҳгор мекунем. Хуб ба гунаҳгор нест охи мошини истодагиро омада задаси охи мошин мошини шеф аст мефаҳмӣ? Вале шумо $400 ҳаққи мошини маро битени ҳама паққа шуд. Э мусофир, ҳамин шумо мо қарз гирифтем намедонам. Дум ба дум мо омада зада рафтесем. Шуморо ки мегӯяд ки пеш пеш мошини ма бигардӣ? Ин мошини шеф ҳама расво кардӣ, бия ҳама расво кардӣ. Э бача, мо шумо қас нагирифтам. Ҳамон калид гап мезанад ки гӯё мошини худтон боша. Охе мошини шеф мона охи барои ҳамин қа мегӯм охи. Ана шит шефтон до телефон кунед. Э занг бизан, шеф да занг бизан. Ассалому алайкум шеф. А. Ин ҳамин мусафир дина як камтар пеш мошин зад ку, бо ҳамон қафои мошин омад зад, бо моро ҳамин курта кабида ки $400 битем моро. $600 битем ша. Чикор кунем? $600 битем ша. $600 битем ша? Майли. Биё инҷо биё. Мусофир наке гузарондӣ. Ай ба намедонӣ, ай ба шарма охире би бо мошина бо омади зади кохи. Е се бор шуда, ай ба намедонӣ? Не, бача, ин ай қафо задум, гунаҳгор мара кард. Ай пеш задум, бо гунаҳгор мара кард. Ин ай апар задум, инҷуда маям гунаҳгор. Ҳа, е биги гавзан қити, биги. Е мусофир, ай ба намедонӣ? Не, гӯш кунед бача. Ҳамин мошин мошини шумо нест охи, ҳа? Мошини шеф мона. Ана дуруст, биё ҳамон шеф телефон кун. Е занг бизанам, шеф да занг бизанам, бугӯям мусофир бо ҳам омад мошинишо зад. Телефон кун. Алло. Ассалому алайкум шеф. Мебахшед шеф, камтар ташвиштон додем. Ин ҳамин 011 ҳамон мусофир охи 91 25. Ин бо омади дафъа япари мошин зад. Ин мусфеда намедонем чӣ кор кунем мо. Э, битеши телефон амуда. Телефонро бутумша? Майл. Ма гап зан қатиши. Алио. Ота. А. О 1000 доллар ма гирифтӣ. О мошин зади, расво кардӣ. Илтимос, илтимос, отаҷон. Э, бихе бирам хона. Бо дига меги ки пул надорам, ҳа? Хаёле мекунад, ки намеша, не ки меша.